салом алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. имрӯз 6 сентябри соли 2025 аст. мо дар деҳаи хитойчаи намедонам кадом ҷамоат бошад, ноҳияи ҷабор расулови вилояти суғд ҳастем. инҷо барои намедонам ҳашар гӯям ё ин ки аз пайи ризқи рӯзӣ гӯям кор омадем. ана як кришая задем. аммо мақсади имрӯзаи ман реклама кардани кору бори кардаамон нест. инҷо бо ду нафар, як тағо ва як хештабор омадем коркунӣ. инҷо мақсади навори имрӯзаи ман ин аст ки ҳамин ҷо як манзараи аҷоиб аст. қишлоқи нав аст. деҳаи хитойча мебошад. ана поён деҳаи кӯҳнаву инҷо маҳаллаҳои нав аст. ман барои чӣ навор кардам? ин бома бундан зада шудем. ана имрӯз тамом кардем, имрӯз мерем худо хоҳад. хуб, мақсади навори ман он аст ки ҳамин маҳалла ҳоло об надорад. На оби нӯшокӣ, на оби полезӣ надорад. аммо аз ҳами як 4-5 рӯз аст ки мо дар ҳамин ҷо кор карда истодем. бо бисёр ҳамсояҳо аллакай ёру рафиқ шудем, салом алейк суҳбат кардем, ҳамсӯҳбат шудем. бовар кунед, мошинҳо об мекашонанд дар ҳар як хонадон. так инҷа куҷо буд намои досо бошад? ҳавз аст. ана ҳавза дидед? дар ҳар як ҳавлӣ ҳамин гуна ҳавз кардагӣ ҳастанд. барои об мошинҳо об мекашонанд. 2 мошин ҳаст дар ҳамин маҳалла, обро таъмин мекунанд. як мошин об яъне 5 куб об мебарад, 60 сомонӣ об мекашонад. ба ҳамин ҳам нигоҳ накарда ҳамин мардуми ҳамин ҷо шукр мекунанд ки ҳоло ҳам ҳамин шароит ҳасту мо аз об истифода мебарем. ман гуфтам ки мақсади навори ман он аст ки дар бисёр деҳаҳое ки дар ҷонибҳои мо зиндагонӣ мекунанд, дар бисёр деҳаҳо обро қадр намекунанд. дар об партов мепартоянд. баъзеҳо хунукшӯ мегӯянд ки ҳамун обе ки зарфу зурф мешӯянд дар сатилҳо мегиранд, оби ифлос, оби чиркин, оби зарфшӯву ҷӯмшӯиву обмондаҳоро мебаранд дар дарёҳои тоза мепартоянд. бовар кунед, ношукрӣ кардан ба ҳисоб меравад. дар ҳамин ҷойҳо ба об зор ҳастанд. гӯем аз ҳамун як ҷӯйбор, аз як канал ҳам молҳо об мехӯранду ҳам ҳамун мошинҳо аз ҳамон ҷо об гирифта барои мардуми анами маҳаллаи нави деҳаи хитойча об мекашонанд. ва ман муроҷиат мекардам ба он одамҳо, ба он мардбачаҳову шербачаҳое ки худашонро марди майдон мегиранду гӯё ки ба як қавле ба суханашон ба хонадони худашон мегузарад. муроҷиат мекардам ки ҳамин хонадони худро фармоиш медоданд ки дар обҳо партов напартоянд, ифлос накунанд гирду гӯшаро. бовар кунед, дар ҳамин шароит бениҳоят мардум гуфта истодам ки шукргузор ҳастанд. бинед маҳаллаи нав ягон хел об нест. на оби полезӣ аст, на оби нӯшокӣ. харида мехӯред. вақте ки менӯшед, ҳатто ҳамун охири оба партофтан дилатон намешавад. медонед ки пулакӣ ку. дар мо об бепул қадр намекунанд. дар бисёр ҷо, дар бисёр маврид. зиндаву саломат бошед, кам нашавед. хонаободиву зафармандӣ, саодатмандӣ насибатон. якҷон ташаккур.